Ина марамад бачо бо асраҷи фурӯши дига ҳастае ки срочнаи 1999 сол. Бачо мошин яксола ҳуҷҷат кардагӣ ҳастае, утилизатсия кардагӣ ҳастае, краскашам шуда ҳастае. Агар як хоҳем барои худтон як полировка мекунед, нахоҳем намекунем. Мошин 99 солаи свети металлик сол, яъне ки серебристи свет, дискакҳои радной, ҳолати болнош пачка, солона ҳуҷҷат кардагӣ, чухолакҳои фасон мондагӣ, мошинча в общем чёткае. 99 солаи газ, бензин надорад. Газша не ки мегӯяд мақсад ки истода бурдагӣ нестае, бо ин хеле мақсади букшировка ҳам дорад, чухолакҳои фасон мондагӣ. Дӯстони азиз, ин мошин ҳам алишӣ ҳастае, ҳам фурӯшӣ ҳастае. Ҳозир бо ҳамаша мефаҳмонем. Алишӣ ба ягон Toyota Corolla D ёки C ёки ягон Camry Европа ёки ягон Hyundai санада фақат галаони автомат бошад, соз бошад, алишам мешавад. Сумаки нархи мошин 52 000 сомон ҳастае. Боз муомила савдои хуб дорад. Рости гап соҳибшуда мерафтанд ки қиматтарак монем. Мо гуфтем не, ҳамин қадр то ҷои имкониятша ҳамин қадр нақша фуровардем. 52 000 сомон бо каунтери дига муомила савдо мешавад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта. Дӯстони азиз, 52 000 сомон алиш мешавад ба Camry D ёки Corolla 1DC ёки ягон Hyundai Sonata коробкаш автомат бошад. Аз шумо хоҳиш ки фақат одамои кан кардани харидоре ки вариантҳои хуби алишӣ дошта бошем. Мошин дар шаҳри Бохта дар Дружбанарод қарор дорад. Дар рақамҳои поёмда дастӣ ва рақамҳои WhatsApp шумо мондагӣ марҳамат